аломатҳои огоҳкунанда. Расми 1-12-1 ва 1-12-2 гардишҳои хатарнок ба гардиши якум ба дасти рост бо гардиши якум ба дасти чап. Гардиш ҳамеша як қитъаи хатарноки роҳ аст, ки ронандаро ҳамин аломатҳои 1-12-1 ва 1-12-2 хабардор мекунад, ки аз пеш гардишҳои хатарнок ба тарафи рост ё ба тарафи чап аст. Аломатҳо шакли секунҷаи стандартӣ доранд, ки дар маркази он хатти шикастаи ранги сиёҳ ба тарафи рост ё ба тарафи чап тасвир шудааст, ки дар ин маврид ронанда як гардишро тай намекунаду балки аз ду ва зиёда гардишро гузаштанаш лозим аст. Аломат дар масофаи 50-100 метр дар маҳалҳои аҳолинишин ва аддтои дигар дар 50 ва 150-300 метр берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин гузошта мешавад. Пас аз дидани аломат, ронанда бояд суръати мошинро паст кунаду ҳушёр бошад. Ҳангоми дар гардиш мошинро рондан ба ронанда афгон яъне сабқат кардан қатъиян манъ аст, барое ки дилхоҳ лаҳза метавонад автомобил пайдо шавад. Аз рӯи афгон кардан дар гардишҳо чандин ҳодисаҳои нохуш ба амал омадаанд. Инчунин дар гардиш мошинро манъ кардан нагузоред. Ин ҳам хело хатарнок, ҳам қатъиян манъ аст.